салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мо имрӯз як чанд комментария мехонем, ку дар видеои гузаштаи ман чӣ навишта бошад. Рафтем. Агар шумо лайк мондагӣ набошен, ҳамун лайка биҷиқен, мо роҳат кунем. Чӣ хеле ки ҳирен бародаро ба лубои чӣ ҷиқидан задан мебинем. Акай Исматулло, инами клиент амуй сар шакам кен фасониш кему, ози ба ами клиент лайка мезан. бача! Чо касти? Видеои нава дидӣ? Видеои ҳамнафаса. Бузро бибин. Тамошо кун акай Исмат. Ина биги лайка. Исмат, мегӯ ки ҳама лайка ба любой чиз задан, мо тура лайка ба моҳӣ мезанем. Ина моҳӣ зинда. Ина саус чи. Ина саус чи. Лайк ба моҳӣ ина. Ина малатока диди акай Исмат мони мухлисия. Хеде темне ки тоқи дагарнаш нигоҳ ки мо малатоқати саузиш мекунем нигоҳ кози. Ана саус шава. Ина диди саусиш ку диди малатоқ. хай ҳирем хеле да. Бизанем ки саус шава, ҳамун лайк саус шава. Ман хеле хирсам. дӯстони азиз, мо имрӯз баъри шумо чанд комментария мехонем, ку дар видеои гузаштаи ман дар ман чӣ навишта бошад. Мехонем шумо ҳаловат барен. Агар лайка мондагӣ набошен, ҳамун лайка биҷиқен, видеоро поделиться кунен, дар канал подписаться кунен. Ман хеле шод мешавам. Рафтем комментарияро мехонем. Рафтем. Як кас нависта ки ака ҳамин саволи мада ҳатман ҷавоб бите, илтимос. Короче, агар ютуб намебуд, хита ба мардум чӣ хел шинос мекардӣ? Мега ки иха шумо уже фаҳмиден охи. Ана короче говоря мега, ана агар ҳамин ютуб намебуд, мега хита ба мардум чӣ хел шинос мекардӣ мега. Агар ютуб намебуд, хай инстаграм мекшуд. Инстаграм чӣ хел вуҷудам хай пили хушрӯ кор хай мекунӣ. Мисол якта история мекунӣ, 5000 10000 рубл кор мекунӣ. Медромадам инстаграмда зиндагима пеш мебурдам. Ҳамунҷо видео мепафтам, комментария мехондам. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки не ки қанта бизан, на ақл дорӣ, на тамиз. Одамам ҳамин қад тупой мешидай. Пешравӣ тида. Ихе кадаю, ихе сета мондай. Хай ба фикрам ки фаҳмиден, ана фақат пешравӣ тида мега. Дидӣ? Мухлисан ҳамаш. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки акаҷон илтимос, ба ғарибои Истанбул дуо кунем ки тезтар ба ватан соғу саломат рафта расанд. Мега ки ана акаҷон мега илтимос дуо кунем ки ба ғарибое ки дар Истанбула мега дуо кунем ки соғу саломат ба ватан рафта расанд мега. Ватан яъне ки чизда худ Тоҷикистон биям бирасанд мега. Соғу саломат дуо кун мега. Хай ки як дуои секрет медонам, ин хай дуо камтарак мисолга чеда кӯтоҳай ҳамин дуоро хай гап мезанам. Майли шумо хай дуо мекунем ки ана ғарибои Истанбул буд чӣ буд короче. Ғарибои Истанбул ана соғу саломат биям ба ватан бирасанд. Соғу саломат мо дуо мекунем. Соғу саломат ки омадан расидем, хай пултон бисёр боша, як пачкаи пула син ман равон кунем. Ман хеле хирсам мешавам. Аллоҳ акбар. Ина дуо. Дидӣ? Мехонем дигаша. Як кас нависта ки Исмат, Фараҳманд Каримов дар ягон клипиш даъват кунад чанд сумае? Ана ин мега кие ку ана Фараҳманд Каримове ку ҳамун короче говорят мега даъват кунад дар клипиш мега чанд сумае? Хай ина 3.5 миллион биёра. 3.5 миллион биёра. Як фикр мекунем. Ана агар ки клип 3 минут ё 4 минут боша, агар ки 4 минут боша 4 миллион мешава. Я марҳамат заказ кунем. Агар ман тайёр. Мисол ман пала пешакӣ мегирам, мехӯрам, мечарам, мегардам. Хай агар бекор шудам,
насиб. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки фила ҳамид ту гап мезанӣ, дили ма танг меша. Тез гап за. Охе агар ки хай саросун бошӣ, ана гӯшота биҷиқ, ҳамин видео худаш усуси рафтан мегӯяд, тамом мешавад. Агар саросун бошӣ. Агар саросун набошӣ, камтар тоқат кӣ, як 5 минут 10 минут тоқат кӣ, ҳамин видео тезтар тамом мешавад. Тоқат кӣ, сабр бош, бо сабр, ҳамеша бо сабр бош. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки бародар қурутоб маъқулайта, ҷавоб де брат. Мега ки бародар қурутоб маъқулайта, мега қурутобе ки чӣ бигем, тавақи тоза, шуштаги тапатё, нон, ана короче, ами чӣ мекунад қурутоб, ами короче қалама реза мекунад, чӣ хеле охе руғани ами чиза месӯзонад, ами хеле чӣ қадр мереза, ана короче як дисехе помидора мечӯшанд, исус мекунад ба якта помидор иққадар руған қатӣ як қурутоби калон мекунӣ. Ина иди ҳилаи зур. Неки нархаш ана қимата бораи ҳамон қадар ҳамин қурутоб бизнеса гузарӣ, миллионер мешӣ. Ҳо, ана ки ман да гапҳои шумо ҷавоб метавам. Мега қурутоб маъқулайта, мегам. Ҳо, қурутоб маъқуле мада. И қурутоб беҳтарине мада, хай маъқулай. Хай якум ҷо ош маъқулай, деҳим ҷо қурутоб. Неки хай ошу қурутоб ҳар ҷи як аё, хай мада қурутоб маъқулай. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки акаи Исмат, чуа иққар сиёҳӣ. Мега ки чида иққар сиёҳӣ ту мега. Аки и мара мега да. Чида иққар сиёҳӣ мега. Хай рости гап, хай ҳози хитон хай медонем ки чиза да тоистона, афтоб гарм ки ҳаста, одам хай месӯзад барои ҳамон қадар. Хай чӣ хеле одами ҳози сиёҳ ширине ку, ширине. Хай чӣ хеле бигӯм духтаро хай мечаспанд. Хеле одами шоколадни бамазае. Хай ҳинем хеле гапҳо. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки акаи ҳамнафас лавота буфучум мега. Аки и мега ки аки и мара мега да. Ба фикрам ки и ягон духтара, ягон чиза ё ки мада ошиқ шуда, я намедонам. Хай чида ки ҳамон хай комментария менависӣ. Беги дар ҳамин инстаграма бинавис, ҳамон ҷо чақчақ мекунад. Мисол дига мара и хеле гапҳо гап назанед дар инҷа. Мара и хеле хай дар ҳамон хай публика хеле гапҳо назанед, илтимос. И хеле хай гапҳо мада намефорад барои ҳамин қадар. Ман як одами созу, ман як одами нормални, мисоли гап. И хеле гапҳо гап назанед, илтимос. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки ранги остановка, чӣ ба иққатти хушрӯӣ. Аки и мега ки чия ту мега иққа хушрӯӣ мега. Аки рости гап и ба фикрам ки кадоми ҳаста духтара. А бача и хел наменависа. Ба фикрам чи кадоми ҳаста ки духтара. Аки чӣ хеле ман ози хушрӯ ки ҳастам. Бисёр духтаро ақафон медаванд дар ҳамин инстаграм. Мисол гап сабчина мепартананд, дар комментария менависанд. Хай чӣ хеле охе ман хай хушрӯ ки ҳастам, ақафон бисёр медаванд. Хай ки чӣ бигӯям ки ҳусни худодод. Ман хай хеле хушрӯм барои ҳамин қадар ақафон хеле медаванд. И ба фикрам ки чида тошна хай чи духтара. Хай ҳинем хеле гапҳо. Мехонем дигаша. Як кас нависта ки гап нест, шумо аз могам буда болоин. Зинда бошӣ, барои муҳоҷиро як дуои бепул. Имрӯз ҳамин рӯзи дуоае чи? Хай короче ман дуо мекунам. Мо хай дуо мекунам ки хай ки дуо чӣ карданда. Ман хай дуо мекунам барои муҳоҷиро як дуо мекунам. Дуои нағз ки тезтар биёин кор карда пачкаи пулқатӣ.
тамом пачкаи пулқати меян бисёр беҳтарин. фақат шумо ҳаракат кунед, ҳамаш хуб мешавад. Мехонем дигаша. Як кас навистааст ки руд ранги утикай. И мега ки руд ранги утикай мега. хай чӣ бигам ки рӯи ман хеле хушрӯй, мисол гап ана ҳусни худодод, ана бачаи хеле хушрӯем. охир бораи ҳамин қавхи хеле айқафон медаванд дар ҳамин инстаграм. хай ҳамин духтаро чӣ хеле медавад исусу мега ман номер занг мега исусу хай чақчақ мекунад. хай чӣ хеле бисёр айқафои ма бисёр хай духтаро медаванд немхелда. ҳеки бачаи батақдирем. мо хай хеле хушрӯем, хеле юшем. инем хеле гапо. Мехонем дигаша. Як кас дига наистае ки акай Исмат номрод дар курай. Номерои ма дар ҳеҷ ҷо нест. Ман худам бе ҳамин номер надорам. Агар ягон гап дошта бошӣ, дар инстаграми ма будро подписатсия ки Исмати Ислом. Базан дар ҳамон ҷо подписатсия ки дар Инстаграм. Дар ҳамон ҷо бинавис. Агар ки ман вақт ёфтам, мисол гап смс бисёре ки вақт ёфтам мехонам ҳатман. Мехонем дигаша. Як кас навистае ки ҳамин Инстаграмда 1000 сайт биромад айноми худат. Кадомишай сайти аниқот бобои Исматбой. Короче, ҳамин Исмати Ислом мезанем. 11 ҳарфай. ҳамин холи Исмати Ислом. Бе точка, бе ягони хеле. Фақат ҳамин Исмати Ислом холи мезанем. Ман ҳамин мером дар китфам ҳамҷо бинем суратам дар китфаш нем хеле чизака. хай ҳоли бинем ба баха мефаҳмем. ҳамҷо будорем подписатсия кунем. анам инстаграм май. Мехонем дигаша. Як кас навистае ки сард ранги биҷилай. Ака ин мега ки сард мега ранги че мега биҷилай мега. ин биҷилое ки че ку ин хеле мисол гап биҷилои чӣ бигем биҷилои айхарай ку ана мисол гап дар дариш сир ов кардам медози вақте ки ма ана вақти пеш буд ку вақтои пеш хеле пеш ана ма ҳам биҷилоро шикоф буд ё ки чӣ хел буд ки давидум хай нестай дар дари ҳамо сир буд. ма хай ҳамин хай пулдор ки будам ана чӣ мекардам ҳамон биҷила ма чӣ мекардам мехаридам. Ана фақат сир хай доштагиоша мехаридам. баъд хай ана фақат ҳамин биҷилоро мехаридам. саққабозӣ мекардам. биҷилбозӣ хай чӣ хел вақти ҳамин ёшшуда пеш буда чанд сол пеш хеле пеш биҷилбозӣ мекардам. исуса ака мега сард ранги биҷилай мега. хай мо дар вақти шохи биҷил хай бозӣ карда гашта омадагим. хай рӯмонам ҳам ранги биҷил шуда. ин хеле да. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ана бихоҳем ки агар ҳама хеле видео тез бирояд, аз шумо лайк, видеоро поделитсия кунед ва ба дӯстони худ канали моро тавсия диҳед ки биёян подписатсия кунанд. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, лайка монед. ягон фикри конкретно дошта бошед, фикротонро дар поини комментариё бинависед. мо ҳатман мехонем.